پیشرفت و ترقیات و فتح و نصرت ملت تاجیک ملت فرهنگی حمایت مردم و ثبات مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و سیاحت، صنعتی و کشاورزی آزمون‌های جمهوریوی، راهنمای جامعه خانه امید تاجیکان دنیا. تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. истиқлоли давлатӣ гаронарзиштарин неъмат, ифтихору номуси ватандорӣ ва нишони возеҳи ҳувияту худшиносии миллист. дар шароити кунунӣ муҳимтарин ин ганҷинаи муқаддас бештар гардида ҳифзи он дар раванди пурпечудоби ҷаҳоншавӣ аҳамияти хосро касб кардааст. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкорони мо. истиқлол заминаи рушди соҳаҳои ҳаётан муҳими ҷомеа, кафили оромию осудагӣ ва омили муттаҳидиву ҳамбастагӣ. тоҷикистони соҳибистиқлол ҳамчун давлати соҳибихтиёру демократӣ ва ҳуқуқбунёду дунявӣ дар асоси муқаррароти конститутсия ва сиёсати созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешрои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон дар арсаи ҷаҳонӣ шоиста муаррифӣ гардида мавқеи намоёнро касб кард. сентябри соли 1991 ҷумҳурии Тоҷикистон истиқлолияти давлатиро ба даст овард. дар марҳилаи ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ ҷумҳурии Тоҷикистон ба дастовардҳои бузурги иқтисодӣ, сиёсӣ ва фарҳангӣ ноил гашт. ин пеш аз ҳама кишвари мо аз бунбаҳси коммуникатсионӣ раҳо ёфт. дар ин 34 соли ба даст овардани истиқлолияти давлатии кишвар мо дар соҳаи маориф, дар соҳаи фарҳанг ба дастовардҳои бузург ноил гардем. рушди иқтисодии кишвари мо дар минтақа ва ҳатто дар ҷаҳон яке аз баландтаринҳо мебошад ва дар ин ҷо саҳми ҳукумати кишвар ва шахсан саҳми пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон бузург аст, чунки иқтисодиёти мустаҳкам замина ва пуштибони асосии рушду инкишофи истиқлолияти мо мебошад. рушди бесобиқаи соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ дар замони соҳибистиқлолии ҷумҳурӣ рост меояд. имрӯз агар мо дар офияту оромӣ ва амну суботу комил умр ба сар мебарем, ин ҳама аз баракати истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аст. дар замоне ки бархурди тамаддунҳо ва дигаргуншавии фарҳангҳо ба сурат ҷараён дорад, ҳифзи истиқлоли давлатӣ ва пойдору бегазан нигоҳ доштани ин неъмати бузурги муқаддас вазифаи ҷонии ҳар як шаҳрванди мамлакат арзёбӣ шуда масъулияти бештарро тақозо мекунад. мо бояд ҳамеша аз истиқлолияти давлатӣ ва ваҳдати миллӣ ки аз ҷумлаи муқаддасоти оромии миллати тоҷик мебошанд шукрона карда инро чун арзиши бебаҳо ҳифз намоем. дастоварди шоистаи варзишгарони тоҷик дар мусобиқаи ханчжоу Asian Open 2025 ки рӯзҳои 6 ва 7 сентябр дар шаҳри ханчжоуи ҷумҳурии мардумии чин баргузор гардид, варзишгарони тоҷик бо натиҷаҳои арзанда баромад карданд. 4 варзишгари тоҷик Абдулло Кӯканшоев, Набӣ Нуралӣ, Илҳомиддин Ҷабборов ва Саидмӯмин Шарифзод тавонистанд дар баробари рақибони пурқувват парчамбардори Тоҷикистон гарданд ва медалҳои биринҷӣ ба даст оранд. тибқи иттилои расмӣ дар ин мусобиқа 87 варзишгар аз кишварҳои мухталифи Осиё ширкат варзиданд. ин як дастоварди муҳим дар арсаи байналмилалӣ барои варзишгари тоҷик маҳсуб мешавад ва бори дигар собит сохт ки ҷавонони мо дорои иродаи қавӣ ва истеъдоди баланди варзишӣ ҳастанд. дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ба хотири шоиста истиқбол намудани ҷашни 35-солагии истиқлолии давлатӣ ва фароҳам овардани шароиту имконоти таълиму тарбияи насли наврас, сохтмони 5 муассисаи таълимӣ ва 41 синфхонаи иловагӣ оғоз гардида дар муҳлати муайян гардида мавриди истифода қарор дода мешавад. гузориши Самандаршоев ва Мусои Нурмуҳаммад дар ин хусус.
پس از با استفاده دادن این مؤسسه نوی تعلیمی، ساکنان دهه شورزمین جماعت دهات نوایی ناحیه جلال‌الدین بلخی در یک محیط مساعد علم آموزی و تعلیم و تربیت فرا گرفته می شوند. بینای مذکور دو آشیانه بوده، دارای 10 صنفخانه تعلیمی، 3 اتاق کاری و برای 500 نفر خواننده در 2 بست پیش بینی گردیده است. لایحه این مؤسسه تعلیمی از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان و در همکاری با شریکان رشد طرحریزی کرده شده تا جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی کشور پورا ساخته به استفاده داده می شود. بخشیده به 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه جلال‌الدین بلخی 340 بنا و انشاءات تعیینات گوناگون به نقشه گرفته شده. تا این جانب 285 بنا و انشاءات تعیینات گوناگون مورد بهره برداری قرار داده شده است. تا حال خوانندگان دهات مذکور مسافه دراز را طی نموده در مؤسسه‌های تعلیمی دهات دوردست تحصیل می‌نمایند. بعد از بنیاد مؤسسه نوی تعلیمی مشکلات موجوده برطرف و بهر آنها بهترین شرایط مهیا گردانیده خواهد شد. در بنیاد چنین مؤسسه‌های نوی تعلیمی و صنفخانه‌های علاوگی سهم اهالی دهات و کمیته پدر و مادران نظررس بوده مرحله به مرحله انشاءات ساحه معارف به مراتب زیاد می‌گردد. مؤسسه نوی تعلیمی رقم 26 جماعت دهات زالزر ناحیه در دایره اقدام‌های سازندگی و دستور و هدایت‌های آبادگرانه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با سهم کمیته پدر و مادر و ساکنان سخاوت پیشه دهات بنیاد یافته بخشیده به روز دانش و درس صلح افتتاح کرده شد که در آن همه اشیا و عیانیت‌های درسی تامین میباشد. بنا به اطلاع مسئولین در این درگاه علم و معرفت 500 نفر خواننده در 2 بست به تعلیم و تربیت فرا گرفته شده همزمان دارای 10 صنفخانه تعلیمی و 2 اتاق کاری آموزگاران می باشد. در ناحیه تا امروز در نزد همه مؤسسه‌های تعلیمی 79 صنفخانه علاوگی بنیاد یافته. من بعد نیز چنین اقدام‌های سازندگی وسعت داده می شود تا در آینده برای محصلین بهترین شرایط تعلیم و تربیت فراهم گردد. سمندر شایف موسی نور محمد، ناحیه جلال‌الدین بلخی، اخبار. آبادانی در محل در ناحیه فرخار کارهای سازندگی وسعت دارد. در این زمینه راههای دهات و مرکزی ناحیه تعمیر و نوسازی شده، اینفراساختار در این سمت تامین می‌گردد. گزارش در این خصوص. وسعت بسابقه کارهای راهسازی در ناحیه فرخار از روزهای اول سال روان جهت تطبیق سیاست سازنده و بنیادکارانه دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان در ناحیه فرخار تدبیرهای عملی ادامه دارد. این همه اقدامات ناجی با تشبث و دستگیری‌های حکومت مملکت، مقامات اجرایی حکومت دولتی، جلب صاحبکاران و شخصان احسانکار و اهالی مهنت دوست به استقبال سازوار از جشن 35 سالگی استقلال دولتی راه اندازی گردیده است. تعمیر و نوسازی راهی ماشینگذاری دهه ساحلاب جماعت دهات خراسان ناحیه که از جانب صاحبکاران باننگ و آر و اهالی زحمت‌قرین انجام داده شد از جمله اقدام نیک تشبثکاران محسوب یافته بازگوی ادامه منطقی سیاست سازنده رهبریت عالی دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان میباشد. بعد از مرحله اولی کارهای ساختمانی در این مسیر متخصصان راهسازان و ساکنان این روستا با جلب تکنیک‌های زیاد پراقتدار منفرش‌کنی راه را سامان دادند. تعمیر و نوسازی راه‌های ناحیه بیشتر با منفرش گرم بر راه مانده شده مسئولان به صفت کارهای ساختمانی دقت ضروری روانه می‌نمایند. با استقبال 35 سالگی استقلال تاجیکستان ما ساکنان و اهل جماعتچگی دهه ساحلاب ناحیه فرخار اقدام گرفتیم راهی که تا مرکز جماعت هست اون رو ما منفرش کرده با استفاده کنیم 15-20 مینوت دمی بوده. باز اگر وقت کمی منفرش شد ممکن که در 3-4 دقیقه به جایی که لازم است برسیم. باید یادآور شد که برابر بنیاد و نوسازی انشاءات تعیینات گوناگون در جامعه شهر و دهات ناحیه فرخار تعمیر و نوسازی راه و پل‌های ماشینگذار با حکم عنعنه درآمده کارها موافق مقصد به راه مانده شده است. منفرش گردیدن راه‌های ماشینگذار، وصل و نصب ستون پایه‌های روشندهی و نوه‌های بتونی در دو پهلوی راه با بهگردیدن وضع اینفراساختار، رفته‌های بی ماموریت واسطه‌های نقلیات و پیاده‌گردان و بخطری حرکت در راه در دهه ساحلاب مساعدت سازگار می‌نماید. طبق نقشه تا آخر سال روان مجموعاً 60 کیلومتر راه‌های اهمیت جمهوریوی و محلی داشته جماعت شهرک و دهات ناحیه فرخار منفرش کرده می‌شود که حالا در اکثر دهه‌های ناحیه مرحله‌های گوناگون راهسازی به طور بی‌سابقه جریان دارد. با در نظر داشت روزهای به شمار ماندن تجلیل از 34 سالگی استقلال دولتی، ساکنان زحمت‌پیشه ناحیه با احساس گرم مسئولیت کارهای آبادانی را در سطح محل وسعت بخشیدند که این بیشک از روحیه بلند مهنت دوستی آنها گواهی می‌دهد. انور سیدعلی‌زاده، سعید شریف، ناحیه فرخار، اخبار.
вузати корҳои ободонӣ ва созандагӣ дар иншооти ҷашнии ноҳияи шаҳристон ҷараён дорад. бо қомат афрохтани иншооти сатҳи мухталиф симои зоҳирии ноҳия ба таври куллӣ дигаргун гардидааст ки ҳамаи ин самараи истиқлоли давлатӣ ва сиёсати хиратмандонаи роҳбарияти олии мамлакат маҳсуб меёбад. гузориши Фирдавс Умаров ва Орзу Маъруфов дар ин хусус. сокинони ободкору созандаи ноҳияи шаҳристон ҷашни фархундаи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои назаррас ва армуғонҳои наҷиб истиқбол мегиранд. дар доираи омодагиҳо ба ҷашни мазкур имрӯз дар чандин иншооти сатҳи баланд корҳои ниҳоӣ идома ёфта дар рӯзҳои наздик мавриди истифода қарор хоҳанд гирифт. феълан авҷи корҳои сохтмонӣ дар бинои иловагии боғчакӯдакистони ғунча идома дорад. тибқи нақшаи генералӣ иншооти соҳаи маориф аз ду ошона иборат буда дар майдони 568.5 метри мураббаъ бунёд гардида истодааст. иқдоми сохтмони бинои иловагии кӯдакистони мазкур бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳристон ва маблағгузориҳои сокинон, соҳибкорони бурунмарзӣ ва ашхоси эҳсонкор амалӣ гардида барои 240 кӯдак пешбинӣ шудааст. ҳамзамон дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳия бинои хуштарҳу замонавии ошхона бо зиёда аз 200 ҷои нишаст идома дорад. иншооти номбурда дар доираи таҷлил аз ҷашни фархундаи 35-солагии истиқлолияти давлатӣ амалӣ гардида бо маблағгузориҳои сокинони барӯманди ноҳия бо харҷи 890 000 сомонӣ бунёд гардида истодааст. шаҳристон ки ҳамчун яке аз ноҳияҳои кӯҳӣ ва аграрӣ ба ҳисоб меравад ба бунёди фермаҳои чорвопарварӣ ва нигоҳубини молҳои калону хурди шохдор низ диққати махсус зоҳир мегардад. алҳол сохтмони фермаи чорводорӣ барои 1000 адад молҳои хурди шохдор, 500 адад чорвои калони шохдор ва барои 20 адад аспҳои зотӣ идома дорад. пас аз ба истифода додани иншооти соҳаи кишоварзӣ наздики 40 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин мегарданд. боиси фарахмандист ки сокинони деҳаи ободии ҷамоати деҳоти Бунҷикат иқдоми бунёди роҳҳои ободро пеша карда ба мунфашсозии роҳҳои байни кӯчаҳо оғози расмӣ бахшиданд. масофаи мунфашкунии роҳи аҳамияти маҳаллидоштаи деҳаи ободӣ зиёда аз 1 километрро ташкил дода тибқи меъёрҳои роҳсозӣ бунёд ва бо кӯмаки техникаҳои пуриқтидори вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон мунфаш гардида истодааст. самараи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва сиёсати ободгаронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ки ноҳияи шаҳристон сабзу хуррам ва ободу зебо гардида вазъи некуаҳволии сокинони ин минтақа боз ҳам беҳтару хубтар гардидааст. бунёд шудани дарвозаи деҳаи Навкент, маркази хизматрасонии Ҳусейн Бобо, насб гардидани муқаддасоти ҷумҳурии Тоҷикистон ва оро ёфтани даромадгоҳи ноҳияи шаҳристон аз ҷумлаи иқдомҳои созандагиву бунёдкориҳои ҷашнӣ маҳсуб меёбад. Фирдавс Умаров, Мазбут Бобозода, Орзу Маъруфов, ноҳияи шаҳристон, Ахбор. дар ноҳияи Рашт роҳҳои маҳаллӣ таъмиру азнавсозӣ карда мешавад. давоми 6 моҳи соли ҷорӣ бо саҳми соҳибкорон ва сокинони маҳал зиёда аз 15 километр роҳҳои мошингарди байни деҳот мунфарш карда шуд. гузориши Дигули Маҳмуд. соҳибкорони ватандоси ноҳияи Рашт дар партави дастур ва ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати суръат бахшидани корҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бунёди муассисаҳои таълимӣ, таъмиру асфалтпӯш кардани роҳҳои мошингард ва сохтмони даҳо иншооти хоҷагии халқ саҳми арзандаи худро гузошта истоданд. аз ҷумла давоми як моҳи охир дар як қатор деҳоти ноҳия соҳибкорони саховатманду ватандӯст қариб 8 километр роҳҳои мошингарди байни маҳалли зисташонро баъди таъмиру барқарорсозӣ пурра асфалтпӯш карданд то мушкилоти ҷойдошта дар самти ҳаракати нақлиёт пурра аз байн бардошта шавад. аз ҷумла соли дуюм аст ки ҷавонони деҳаи кадараи ҷамоати деҳоти Қалъаи Сурх бо дастгирӣ аз сиёсати бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иқдом гирифтанд то роҳҳои байни деҳаро ки зиёда аз 8 километр ташкил медиҳад таъмиру асфалтпӯш намоянд то ҳаракати мӯътадили нақлиёт дар тамоми фасли сол бе ягон мушкилӣ дар маҳалли аҳолинишин таъмин карда шавад. барои анҷоми корҳои пешбинишуда дар ҳамкорӣ бо мутахассисону коргарони корхонаи асфалтбарории шаҳри Ҳисор дар навбати аввал таъкурсиро бо ҷалби техникаҳои пуриқтидори соҳавӣ азнавсозӣ карда шуд то сатҳу сифати корҳои пешбинишуда ба талаботи сохтмонӣ пурра ҷавобгӯ бошанд. зеро таъмиру асфалтпӯш кардани роҳҳои мошингард
дар шароити кӯҳистон маблағи зиёдеро талаб мекунад. То ин кори анҷом дода ба талаботи сохтмонӣ ҷавобгӯ бошад, то мардум солҳои тӯлонӣ аз ин роҳҳо истифода баранд. дар муддати кӯтоҳ тамоми техникаҳои соҳавӣ ҷалб гардида, коргарон бо кӯмаки аҳолӣ корҳои таъмиру барқарорсозии роҳи мошингарди байни деҳаро бо сифати баланд анҷом доданд. баъдан мутахассисони корхона бо дастрас намудани асфалт ба корҳои пешбинишуда шурӯъ карда роҳҳои байни деҳаро пурра асфалтпӯш карданд. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. افتتاح دو آزمایشگاه موثر در انستیتوت‌های چاره‌واداری، چراگاه، مسائل امنیت بیولوژی و بیوتکنولوژی اکادمی علم‌های کشاورزی تاجیکستان امکان می‌دهد که در برابر بیشتر شدن چاروا سالمی آن تامین کرده شود. چاره‌وادار من بعد امکان دارد وابسته به ترکیب خوراک محصولات‌ناکی را بلند و با این راه ذات چاروا را بهتر سازد. گزارش در این خصوص. озмоишгоҳи таҳлили умумӣ, экология ва генетикаи чорво дар институти чорводорӣ ва чарогоҳи академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон ки зимни ифтитоҳи он муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон иштирок намуданд, имконият медиҳад ки таркиби хӯроки чорво муайян ва аз рӯи меъёр хӯрока ба чорво хӯронида шавад ва маҳсулоти лозима аз чорво ба даст оварда шавад. дастгоҳи замонавии санҷиши таркиби химиявии хӯрокҳои чорво ба озмоишгоҳ ворид гардида дар 8 сония аз 8 то 16 нишондоди таркиби химиявии хӯроки чорворо муайян месозад. моҳияти чунин муайянкунӣ дар он аст ки миқдори хӯрока ва ғизонокӣ мушаххас ва бо назардошти илова намудани минералҳо ба чорво хӯронида шавад. дигар бартарии ин дастгоҳи муосир дар он аст ки хоҷагидор аз рӯи таркиби хӯрока ба чорво хӯрокаи лозимаро тайёр намуда мехӯронад. ин боиси он мегардад ки аз як тараф маҳсулнокии чорво баланд гардад ва аз ҷониби дигар солимии чорво ҳифз карда шавад, зеро хӯроки серғизову чорвои хушкзод асоси чорводориро ташкил медиҳад. масъалаҳои ҳалталаб аз қабили ташхис, табобат ва пешгирии бемориҳои чорвою парранда, истифодаи роҳҳои муосири ташхис ва пешгирии чорвои кишоварзӣ, истеҳсоли доруворӣ бо истифода аз хайлҳои маҳаллӣ ва бо ин васила саҳм гузоштан дар пешбурди иқтисодиёт ҳадафи олимони институти масоили амнияти биологӣ ва биотехнология академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон аст. марказҳо ва озмоишгоҳҳо бо дастгоҳу таҷҳизоти ҷавобгӯ ба стандарти байналмилалӣ муҷаҳҳаз карда шудааст. олимони институт дар замони истиқлоли давлатӣ ба дастовардҳои зиёде ноил гашта, институт ба муассисаи калону истеҳсолӣ табдил ёфтааст. бо чунин имконоти фарох аз кормандон пурра равона намудани маҳорату малакаи касбӣ ва саҳми арзишманд гузоштан дар солимии чорво талаб мегардад, зеро агар бемориҳои хавфнок ва сироятӣ аз ҷониби олимону донишмандон зуд муайян ва пешгирӣ карда нашаванд, баъзан хоҷагиҳои чорводорӣ дар алоҳидагӣ имкони мубориза бо ин бемориҳоро надоранд. дар фарҷом як қатор олимони соҳа бо назардошти фаъолияти назаррасашон дар пешбурди илм бо ифтихорномаҳо ва сипосномаҳо сарфароз гардонида шуданд. самараи неки истиқлол аст ки имрӯз тоҷикистон дар дунё чун давлати сулҳхову сулҳпарвар шинохта шудааст. таҷрибаи сулҳи тоҷикон манбаи омӯзиши сулҳхоҳони ҷаҳон гашт ки боиси ифтихори ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ аст. таҷлили истиқлоли давлатӣ на танҳо арзгузорӣ ба арзишҳои миллӣ, балки таҳкими ҳисси масъулиятшиносӣ ва ватандӯстии насли ҷавон мебошад. ба муносибати ҷашни 34-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат тантанаҳои шукӯҳи истиқлол ҷараён дорад. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. сокинони сарбаланду меҳнатдӯсти ҷамоати деҳоти пахтоободи ноҳияи шаҳри Туз 34-мин солгарди истиқлоли давлатиро бо омодагии ҳамаҷониба, иқдомҳои созандаву ободкориҳо ва чорабиниҳои гуногуни фарҳангиву фароғатӣ истиқбол намуданд. дар доираи корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди ҷамоати мазкур бунёди синфхонаҳои иловагӣ бо саҳми сокинону соҳибкорони маҳаллӣ ва мунфашкунии роҳи мошингарди байни деҳаҳо
ҳо дар масофаи 15 километр ба нақша гирифта шуда. айни ҳол корҳо дар ин самт ҷараёни тоза дорад. қобили зикр аст ки сокинону соҳибкорони ҷамоати деҳоти пахтаобод дар ҳамбастагӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри Туз муассисаҳои таълимӣ ва кӯдакистонҳоро аз таъмири асосӣ бароварда дар рушду пешрафти меҳани худ саҳми назаррас мегузоранд. дар идомаи чорабиниҳои идона сокинони ҷамоати деҳот, кормандони ташкилоту муассисаҳо ва ҷавонону наврасон намунаи дастоварду маҳсули истеҳсоливу эҷодии худро ба маъраз гузоштанд ки он аз раванди босубот ва тадриҷан беҳтару хубтар гардонидани шароити кору рӯзгори онҳо шаҳодат медиҳад. давоми солҳои соҳибистиқлолии мамлакат ноҳияи шаҳри Туз ба ноҳияи рушдкардаи кишвар табдил ёфта, сокинони меҳнатқарину соҳибтаҷрибааш дар ҳама самту соҳаҳо натиҷаи баланди истеҳсолиро соҳиб гардиданд. дар ҷамъомади тантанавӣ масъулин зимни баромади табрикотии худ бо ёдоварӣ аз сулҳу субот, пешрафту тараққиёт, вусъати корҳои созандагию бунёдкорӣ ва дар маҷмӯъ таъмини зиндагии шоистаи сокинони ноҳия иброз доштанд ки бо таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва заҳмату саҳмгузории сокинон дар ноҳияи шаҳри Туз сол то сол иншооти гуногуни маъмурию хизматрасонӣ бунёд гардида, марҳила ба марҳила рушди ҳама самтҳои хоҷагии халқи ноҳия аз ҷумла ҷамоати пахтаобод таъмин гардида истодаанд. бахшида ба ҷашни 34-мин солгарди истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон якчанд нафар фаъолони касбу кори гуногун ки бо меҳнати софдилона дар арсаҳои гуногуни хоҷагии халқ ҳиссаи муносиб гузоштаанд, бо ифтихорномаву сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия қадршиносӣ гардиданд. барномаи мукаммали фарҳангӣ ки аз тараннуми ватан, истиқлолият, сулҳу оромӣ ва дигар арзишҳои милливу давлатдорӣ иборат буд, ба тантанаҳои идона шукӯҳи дигар зам намуд. ноҳияи хоалинги вилояти Хатлон аз шарофату баракати истиқлол баҳравар буда рушду нумӯи ин ноҳияи баландкӯҳ низ марҳила ба марҳила таъмин гардида истодааст. сокинони сарбаланди ноҳия бо пуштибонӣ аз сиёсати имрӯзаи давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста саҳми арзандаи худро дар ободонию пешрафт ва таъмини барномаҳои давлатӣ гузошта давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ ба дастовардҳои зиёди меҳнатӣ шарафёб шуданд. бо шукргузорӣ аз фазои сулҳу субот ва истиқлоли комили меҳан пиру барнои ноҳияи зебоманзари хоалинг дар тантанаи идона ки ба муносибати таҷлил аз 34-мин солгари истиқлоли давлатӣ дар маркази ноҳия баргузор гардид ба ҳам омада шодию сурур намуданд. дар баргузории чорабинии тантанавӣ намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарияти ноҳияи хоалинг бо изҳори таҳният зикр доштанд ки истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои рушду инкишофи тамоми соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат, таъмини зиндагии шоистаи мардум ва шинохти асолати миллӣ заминаи боэътимод гузошта имкон фароҳам овард ки дар ин муддати кӯтоҳи таърихӣ бузургтарин корҳои ободонию созандагӣ ва бунёдкорӣ дар шаҳраку деҳоти ноҳия роҳандозӣ карда шавад. зимнан саҳми сокинону соҳибкорони маҳаллӣ ва шумораи зиёди кормандони ташкилоту муассисаҳои ноҳия дар ҳашарҳои дастаҷамона, бунёду навсозии роҳу пул, иншооти соҳаи саноат, иҷтимоӣ, рушду пешрафти самтҳои мухталифи ноҳия ва анҷоми ҳама гуна корҳои ободонию созандагӣ дар доираи истиқболи саздавор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бориз арзёбӣ карда шуд. бо ин дар назардошт чанде аз фаъолону кормандони касбу кори гуногуни ноҳия бо сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ сарфароз гардиданд. барномаи рангину пурмуҳтаво ва иҷрои сурудҳои ҷолиби ҳунармандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва бахши фарҳанги ноҳия ки таҷассумгари азму ниятҳои неки мардуми диёрро инъикос менамуд, аз лаҳзаҳои хотирмони ин тантанаи ҷашнӣ буд. ҳамин тавр чорабинӣ то дер боз идома ёфта болидарӯҳии ҳозиронро дучанд намуд. сокинони ноҳияи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон ҳам чун дигар мардуми шарифи ҷумҳурӣ ин саҳнаи таърихиро дар сатҳи баланду хотирмон таҷлил намуданд. тантанаҳои асосии ин ҷашни пурифтихори миллӣ дар маркази ноҳия бо ташкили намоиши идонаи дастовардҳои корхонаю ташкилот, маҳсулоти кишоварзии хоҷагиҳои ҷангали ноҳия, ҷамоату деҳот, дастранҷи ҳунармандони ноҳия, маорифу тандурустӣ ва ҷавонону варзишгарон оғоз гардид. ба истиқболи ин ҷашни фархунда ва гиромии мардуми тоҷик дар майдони варзишии Бахтиёри Шамс ки дар маркази ноҳия қомат афрохтааст, барномаи консертии ҳунармандони бахши фарҳанги ноҳия бахшида ба 34-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид ки садҳо нафар сокинону меҳмонон дар ин тантанаи ҷашнӣ иштирок доштанд. намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва вилояти Хатлон дар суханронии худ қайд карданд ки дар воқеъ ноҳияи Шамсиддин Шоҳин чун ҳамсоли истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар тӯли ин солҳо маҳз бо дастгирии бевоситаи президенти
мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо тадриҷ рушд намуда рушди инфрасохтори деҳот вазъи соҳаи маориф фарҳанг ва тандурустӣ кишоварзӣ беҳтар гардонида шудааст. дар идомаи чорабинӣ ба як қатор фаъолону собиқадорон кормандони мақомоти иҷроия соҳаҳои маорифу тандурустӣ молия ва андоз сохторҳои қудратӣ ва соҳибкорону ашхоси саховатманди ноҳия ки дар рушди тоҷикистони соҳибистиқлол саҳми арзанда доранд бо мукофотҳои давлатӣ ва сипосномаю ифтихорномаҳои қадршиносӣ карда шудаанд. ҳамзамон дар ин маросим ба дастаи ғолиб ва дигар ҷоизадорони мусобиқаи футбол бахшида ба истиқболи солгарди истиқлолияти давлатӣ низ аз ҷониби масъулин бо нишону ифтихорнома маблағҳои пулӣ ва дар вазъияти тантанавӣ бо ҷоми раиси ноҳия сарфароз гардонида шудаанд. намоиши театри кунонидашудаи кормандони бахши фарҳанг бо барномаи рангину пурмуҳтавои консертии устодони санъат ва ҳунармандони ҷавони ноҳия ки таҷассумгари дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии кишвар буд хушу хотирмон ва дар фазои озоду ободи кишвари азизамон идома ёфта хурду бузурги ноҳия аз ин ҷашни пурифтихори миллӣ бо шодию фараҳ истиқбол гирифтанд. сокинони ноҳияи хуросон баҳри дар сатҳи баланди ватандорӣ таҷлил намудани ҷашни 34-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон омодагии ҷиддии ҳамаҷониба дида ҷиҳати хушу хотирмон гузарондани ин ҷашни умумимиллӣ тадбирҳои зиёдеро роҳандозӣ намуданд. нахуст дар саҳни кохи хуросон намоиши дастовардҳои ҳунармандон ки дар тӯли солҳои соҳибистиқлолӣ ба даст омадааст пешкаши иштирокдорон гардонида шуд. сипас ба истиқболи ҷашни 34-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар толори кохи хуросон ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид ки дар он масъулини ноҳия намояндаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва вакилони халқ иштирок ва суханронӣ намуданд. зикр шуд ки бо ба даст овардани истиқлоли давлатӣ кишвари мо ба рушди бемайлон ва зиндагии шоиста ба сокинон насиб гардид. дар ин замина сулҳу озодӣ пойдор гардиду заминаҳои рушди давлатӣ мустаҳкам шуд. ин муқаддасоти миллӣ барои тоҷикон аз дастовардҳои бузурги таърихӣ дониста мешавад. комёбиҳои бузурги даврони истиқлолият ин барқарор намудани сулҳу суботи комил рушди ҳаёти сиёсӣ иқтисодӣ иҷтимоӣ илмӣ фарҳангӣ ва дигар муваффақиятҳо аст ки бо сиёсати хиратмандона ва заҳматҳои бепоёни асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва миллати тоҷик ба даст омадааст. намояндаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба иштирокдорони ҳамоиш ва кулли сокинони ноҳия паёми табрикии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро расонида ба онҳо хонаи обод саодати рӯзгор сулҳу оромӣ ки асоси хушбахтии халқамон ва ободию сарсабзии ватани маҳбубамон мебошад орзу намуд. дар фарҷоми ҳамоиш аҳли ҳунару фарҳанги ноҳияи хуросон бо барномаи рангини ҳунарӣ иборат аз суруду таронаҳои ватандорӣ васфи тоҷикистон тараннуми истиқлол хотири иштирокчиёни тантанаи ҷашниро болида гардониданд. дар рӯзҳои истиқбол аз ҷашни 34-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар деҳаи деҳқонободи ҷамоати деҳоти садриддин айнии ноҳияи хуросон бунгоҳи тиббӣ иборат аз 4 утоқи корӣ бо шароити зарурӣ ба талаботи замон ва фароҳам овардани 6 ҷойи кории доимӣ мавриди истифода қарор гирифт. дар маркази ноҳияи хуросон бошад бо иқдоми соҳибкори ватанӣ бинои дошёнаи маркази савдои бобои саид сохта шуда ба истифодаи умум қарор дода шуд. бино бо таъсиси 10 ҷойи нави корӣ ба фаъолият оғоз бахшид. дар ҷамоати деҳоти ғалообод бошад бинои дошёнаи хизматрасонӣ бо ифтитоҳи майдончаи хурди варзишӣ барои бозиҳои волейбол футбол ҳавзи шиноварӣ толори машқу тамрин ва тенниси рӯи миз бо шароити замони муосир дар хизмати сокинони маҳал ва ҷавонони саодатманди диёр қарор гирифт. мақсад аз бунёди ин иншоот дар он аст ки ҷавонон ва сокинони маҳал рӯ ба варзиш ва машқу тамрин оваранд. бунёди коргоҳи дузандагӣ дар бинои дошёна ва пули мошингузар аз дастовардҳое унвон мегарданд ки бахшида ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 34-солагии истиқлоли давлатӣ ҷиҳати шароити хуб фароҳам овардан ба сокинони маҳал сохта шудааст. дар маркази шаҳри бохтар ба ифтихори 34-солагии истиқлоли давлатӣ ҷамъомади тантанавӣ доир гардид ки дар он фаъолону кормандони ташкилоту муассисаҳо
иштирок намуданд. зимни баромади худ роҳбарияти шаҳр иброз доштанд ки бо таваҷҷӯҳи давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва заҳмату саҳмгузории сокинон дар шаҳри бохтар сол то сол иншооти гуногуни маъмурию хизматрасонӣ бунёд гардида марҳила ба марҳила рушди ҳама самтҳои хоҷагии халқ таъмин гардида истодаанд. гуфта шуд ки маҳз тавассути хизматҳои шабонарӯзии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон сокинони мамлакат ба суботи сартосарӣ ва зиндагии осоиштаву шоиста ноил гардида имрӯзҳо бо ҷонибдорӣ аз сиёсати давлату ҳукумати ҷумҳурӣ барои рушди мамлакат ҳиссагузорӣ менамоянд. намояндаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон зимни баромади худ иброз намуд ки истиқлолият ба мо имкон дод ки тамоми шохаҳои ҳокимияти давлатиро мустаҳкам созем ва аз он кишвари дорои тамоми арзишҳои миллиро бунёду ба ҷаҳониён аз будани чунин кишвару миллат муаррифӣ созем. тавре қайд гардид бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри бохтар 300 иншооти ҷашнӣ ба нақша гирифта шудааст ки аллакай қисми бештари он ба истифода дода шудаанд. дар идомаи тантанаҳои ҷашнӣ ба ифтихори истиқлоли давлатӣ як зумра фаъолон ва соҳибкорону роҳбарони ташаббускор бо ифтихорномаву сипоснома қадрдонӣ карда шуданд. баҳри болидарӯҳии сокинон дар маркази шаҳр дар назди теппаи қурӯғон таҳти унвони шукӯҳи истиқлол барномаи фарҳангӣ бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри бохтар ки дар он аҳли фарҳанг бо беҳтарин суруду таронаҳои ватандорӣ таъби ҳозиринро болида намуданд. зикр гардид ки маҳз сиёсати бобарор ва таҷрибаи нодири мактаби бузурги давлатдории пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аст ки дар зарфи 34 соли соҳибистиқлолӣ заминаҳои бунёди рушди устувори босуботи тоҷикистон ва барномаҳои мукаммалу натиҷабахши соҳаҳои ҳаёти муҳими кишвар аз ҷумла саноату энергетика, нақлиёту коммуникатсия, кишоварзӣ ва дигар самтҳои ҳаёти мардум муваффақона таъмин карда шуд. фазои ҷашнгоҳ бахшида ба ин рӯзи таърихӣ ҷолибу диданӣ гардид ва сокинон аз барномаи ҷолиби фарҳангӣ фароғат карданд. ҷашни 34-уми солгарди истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи абдураҳмониҷомӣ бо ифтитоҳи иншооти таъиноташон гуногун оғоз гардид. бахшида ба ин санаи таърихӣ майдончаи варзишӣ дар деҳаи фурқати ҷамоати деҳоти дӯстии ноҳия ифтитоҳ карда шуд ки он аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ уктам алиматов бо маблағи 600 000 сомонӣ бунёд гардидааст. таъкид гардид ки бо ба истифода додани толор ва майдончаҳои варзишӣ наврасону ҷавонон пайваста ба машқу тамрин рӯ оварда иштирокашон дар мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ зиёд ва ба рушди ин соҳа мусоидат хоҳад намуд. бояд зикр намуд ки дар ҷамоати деҳоти дӯстӣ пайваста бо ташаббуси соҳибкорон ва шахсони эҳсонкор нуқтаҳои хизматрасонии таъиноташон гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор мегирад ки ин ба рушди деҳот мусоидат менамояд. ба хотири саҳмгузорӣ дар иқдомҳои ободонӣ ба соҳибкори ватандӯз ифтихорнома ва тӯҳфаи хотирмон тақдим карда шуд. сипас меҳмонон аз намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва таомҳои миллӣ дидан намуда таъкид доштанд ки ба ҷавонон ҳунарҳои мардумӣ ҳамчунин ҳунари катбонугиро омӯзонида онҳоро ба ҳаёти мустақилона омода намоянд. дар қасри фарҳанги ноҳия бо садо додани суруди миллӣ ҷамъомади идона бахшида ба 34-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон оғоз гардид. масъулин зимни баромади хеш таъкид доштанд ки истиқлоли давлатӣ неъмати бебаҳо, рукни асосии давлатдорӣ, нишонаи шарафу номус, худшиносиву худогоҳӣ, хонаи ободу сари баланди ҳар як шаҳрванд мебошад. дар ин рӯз як қатор собиқадорон, фаъолони ташкилоту муассисаҳои давлатии ноҳия бо сипоснома сарфароз гардонида шуданд. ҳунармандони шуъбаи фарҳанги ноҳия барномаи театркунонидашударо ба хотири ин ҷашни мубораку муқаддас пешниҳоди иштирокчиён намуданд. таҷлили ҷашни 34-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро сокинони шарафманди ноҳияи Данғара дар сатҳи баланди сиёсиву фарҳангӣ бо баргузор намудани чорабиниҳои гуногун, шоиставу хотирмон истиқбол намуданд. рӯҳияи созандаву тавоно ки дар ноҳияи Данғара эҳсос гардид, дар асоси шиёру овезаҳои ифтихорӣ ин ҷашни муқаддасу миллиро чун ҷашни ҳар як шаҳрванди худшиносу ватандӯст ва ҷашни ҳар як сокини озодаи тоҷикистонӣ таҷассум кард. истиқлоли давлатӣ ки оғозу сарчашмаи ҳама ободгариҳо ва зиндагии шоистаи миллати толебаланди тоҷик мебошад, дар заминаи ифтихороти куллӣ мардуми касбу кори гуногун, соҳибирода ва созандаро дар маркази ноҳия ҷамъ оварда ин ҷашни пурифтихор бо роҳпаймои оммавӣ аз рӯи шиори созандагӣ бо пешвои миллат ва ҷашни ояндасози давлату миллат сурат гирифт.
қисмати асосии чорабинии тантанавӣ бахшида ба 34-солагии истиқлоли давлатӣ дар варзишгоҳи марказии ноҳия идома ёфт. масъулини мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳия зимни баромад зикр намуданд ки тоҷикистони соҳибистиқлол бо иродаву қобилияти роҳбарии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар муддати кӯтоҳи вақт ба як давлати тинҷу осоишта табдил ёфт. ноҳияи Дағара бо татбиқи нақшаву чорабиниҳои мушаххас чун дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар даврони соҳибистиқлолӣ рушду нумӯ карда ба дастовардҳои назаррас ноил гаштааст. намояндаи мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии вилояти Хатлон дар баромади худ иброз намуданд ки дар солҳои соҳибистиқлолӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои азиму мондагор ба анҷом расонида шуда мамлакат аз бомбасти коммуникатсионӣ баромад ва ҳамзамон ба истиқлоли энергетикӣ расид. дар натиҷаи талошҳои сарвари давлат имрӯз Тоҷикистонро дар арсаи олам мешиносанд ва мамлакати мо бо кишварҳои ҷаҳон робитаи дипломатӣ дорад. пас аз баромаду табрикоти масъулин барномаи рангини консертӣ ки инъикосгари истиқлолу озодӣ зиндагии шоистаи мардум меҳру садоқат ба ватан тарғиби либосу анъаноти миллӣ ва дастовардҳои ин даврон буд пешкаши сокинон гардид. дар қисми низоми 13483 бе ноҳияи Дағара ба ифтихори 34-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии тантанавӣ баргузор гардид ки дар он муовини якуми раиси ҳизби халқии демократии Тоҷикистон масъулини мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳия роҳбарони ташкилоту муассисаҳо ва афсарону сарбозони ин қисми низомӣ иштирок намуданд. гуфта шуд ки қувваҳои мусаллаҳ яке аз рукнҳои воқеан бунёдӣ ва сипари муҳимтарини ҳар як давлату миллат мебошад ки ҳанӯз дар оғози ба истиқлолият расидани кишвари азизамон ин ниҳоди боэътимод таъсис ёфта роҳи хеле мушкилу сангини таърихиро тай намуд ва ҳоло қодир аст ки амнияти давлату миллат ва ҳифзи марзу буми кишварро комилан таъмин намояд. дар ин вазъияти тантанавӣ ҷиҳати хизмати содиқона як зумра афсарону сарбозон иштирокчиёни барқарорсозии сохти конститутсионии Тоҷикистон ва кормандони фаъоли ташкилоту муассисаҳо бо сипосномаҳои кумитаи марказии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳия ва медалҳои ҷашнии ташкилоти ҷамъиятии хайравии ҳомиёни ватан сарфароз гардонида шуданд. ба ҳомиёни ватан сарбозону афсарони ин қисми низомӣ дастархони идона ороста шуда ҳамчунин баҳри болидахотири онҳо аз ҷониби аҳли фарҳанг барномаи ҷолиби консертӣ пешкаш гардид. дар ҷамъияти матлуботи ноҳияи Дағара бахшида ба 34-солагии ҷашни муқаддасу миллӣ истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии бошукӯҳ доир карда шуд. дар саҳни ин бино соҳибкорону савдогарони бозори марказӣ бозори Каюнуш ва дигар марказҳои савдову сехҳои истеҳсолии ноҳия ки барои таъмини эҳтиёҷоти аҳолӣ хизмат мекунанд боло маҳсулоти истеҳсолнамудаашонро ба намоиш гузошта ба масъулину меҳмонон муаррифӣ намуданд. дар ин намоишгоҳ маҳсулоти кишоварзӣ анвои гуногуни нонӣ сару либос ва дигар лавозимоти рӯзгор ба маъраз гузошта шуда буд ки ин нозу неъмати истиқлол собитгари зиндагии хубу осоиштаи мардуми толеибаланди тоҷик мебошад. тибқи иттилоъ барои таъмини аҳолии ноҳия бо маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ ва дигар маҳсулоти аввалияи ғизоӣ дар фаслҳои зимистону баҳор аз ҷониби соҳибкорони бозори марказӣ ва бозори Каюнуши ноҳия ба миқдори 150 тонна картошка, 300 тонна пиёз, 50 тонна урд, 20 тонна равған, 60 тонна биринҷ, 20 тонна сабзӣ, 100 тонна шакар захира гардидааст ки ин барои боло нарафтани нарх дар бозорҳои ноҳия мусоидат мекунад. масъулини мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳия ҷамъомадагонро ба муносибати 34-мин солгарди истиқлоли давлатӣ таҳният гуфта зикр намуданд ки самараи неки истиқлол аст ки имрӯз Тоҷикистон дар дунё чун давлати сулҳхоҳу сулҳпарвар шинохта шудааст. таҷрибаи сулҳи тоҷикон манбаи омӯзиши сулҳхоҳони ҷаҳон гашт ки боиси ифтихори ҳар як қавми тоҷикмиллат аст. дар охири ин чорабинии бошукӯҳ аҳли фарҳанги ноҳия бо суруду таронаҳои дилнишин хотири ҷамъомадагонро болида намуданд.
дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи кушониён бо иштироки масъулин, фаъолон ва сокинони касбу кори гуногун бахшида ба ҷашни 34-солагии истиқлоли давлатии чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. Дар оғоз масъулини ноҳия, намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар меҳмонон оид ба дастовардҳои даврони истиқлоли давлатӣ ва рушди кишвар бо масъалаҳои мушаххас ибрози андеша намуда, ёдовар гардиданд ки маҳз бо талошҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сол аз сол ваҳдату ҳамдигарфаҳмӣ дар кишвар мустаҳкаму қавӣ гардида, мақому манзалати Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ба маротиб боло рафта истодааст. дар фарҷоми ҳамоиш ба фаъолон сипосномаву тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. дар идомаи тантанаҳои ҷашни солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар сартосари ноҳияи кушониён бо кушода гардидани чандин иншооти таъиноти гуногун, мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, симхонаҳои иловагиву бунгоҳҳои тиббӣ ба ҳукми анъана даромадааст. баҳри гиромидошти ин санаи муборак дар маркази ноҳия шаҳраки ба номи Исмоили Сомонӣ, дорухона ва нуқтаи хӯроки тезтайёр сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар ҷамоати деҳоти Заргар 2 адад майдончаи варзишӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ ба истифодаи сокинони ҷамоат дода шуд. имрӯз ҷавонони ин деҳот метавонанд дар ҳамин майдончаҳои варзишӣ машқу тамрин карда шарафи варзиши ноҳияро ҳифз намоянд. дар ноҳияи кушониён нисбати соҳаи тандурустӣ низ диққати зиёд равона гардида, таи солҳои соҳибистиқлолӣ даҳҳо марказҳои саломативу бунгоҳҳои тиббӣ сохта мавриди истифода қарор дода мешавад. дар деҳаи ортуди ҷамоати шаҳраки Бохтариён бошад, аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ як бунгоҳи тиббӣ бо маблағи 260 000 сомонӣ ба истифодаи умум қарор гирифт. дар рӯзҳои истиқбол аз ҷашни 34-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти Бохтариён ифтитоҳи мағозаи молҳои ниёзи мардум аз тарафи соҳибкорони саховатпеша рӯи кор омад. масъулини ноҳия ва намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ифтитоҳи иншооти ҷашнӣ дидан карда ба кору фаъолияти сохтмончиёну кормандон баҳои арзанда доданд. дар ҷамоати деҳоти Ориён дар назди муассисаи таълимии рақами 10 симхонаи иловагӣ бо тамоми шароити хонишу илмомӯзӣ мавриди истифода қарор дода шуд. симхонаҳои иловагӣ аз ҷониби соҳибкорони саховатпешаи деҳа ва ҳашари дастаҷамъонаи аҳли деҳа сохта шудааст. таи солҳои зиёд буд ки хонандагони ин муассиса аз норасоии ҷойи нишаст танқисӣ мекашиданд. инак ин масъала ба куллӣ ҳалли худро пайдо кард. дар қисмати дигар меҳмонон ва ҳайати ҳамроҳ аз намоиши дастоварду музаффариятҳои сокинони ноҳия дидан намуда ба фаъолияти пурсамари онҳо баҳои баланд доданд. дар фарҷом дар майдони Исмоили Сомонии ноҳия ҳамоиши бошукӯҳи фарҳангӣ бо иштироки сараёндаҳои мумтоз доир карда шуд. дар шаҳри Гулистони вилояти Суғд ба ифтихори 34-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. намояндаи ҳукумати ҷумҳурӣ ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд номаи шодбоширо манзури иштирокчиёни чорабинӣ намуда афзуданд ки шаҳрвандони мамлакат ҳар як ҷашни милливу давлатии худ, хусусан ҷашни истиқлолу озодии ватани маҳбуби хешро бо заҳмати созанда ва дастовардҳои арзанда истиқбол менамоянд. дар вазъияти тантанавӣ як қатор кормандони касбу кори гуногуни шаҳри Гулистон барои саҳми арзанда гузоштан дар рушди минтақа бо ифтихорномаю сипосномаҳо қадрдонӣ гардиданд. пешравиҳое ки шаҳри Гулистон дар зарфи беш аз 30 соли охир ба даст овардааст, натиҷаи амалӣ гардидани нақшаву барномаҳои созандаи ҳукумати мамлакат, самараи истиқлолу озодӣ, сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ дар кишвари азизамон ва заҳмати аҳлонаи мардумаш арзёбӣ гардид. барномаи идонаи ҳунармандон ки аз суруду таронаҳои тараннумгари ватан, сулҳу оромӣ ва ишқу муҳаббат буд, бо рақси мавзуни раққосаҳо чорабиниро шукӯҳи хоса бахшид. мардуми фарҳангиву созандаи бунёдкори шаҳри Исфара ҷашни бузурги 34-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро ки барҳақ муқаддастарину азизтарин неъмат, рамзи саодат ва асолати миллат, шарафу номуси ватандорӣ ва нишонаи пойдориву бақои давлат мебошад, бо армонҳои шоиста истиқболу таҷлил намуданд. нахуст намояндагони ҷомеаҳои меҳнатии шаҳр, ҳазорҳо шаҳрвандони касбу кори гуногун бо садои карнаю сурнай, шиёраҳои ватандӯстонаву парчамҳои
давлатӣ навиштаҷотҳои васфкунандаи ватану истиқлолият ва ҷонибдорӣ аз сиёсати пешгирифтаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба идгоҳи асосӣ варзишгоҳи марказии шаҳр ворид шуда аз барномаи зебову ҷолиби васфкунандаи сулҳу субот ваҳдату якдигарфаҳмӣ ва истиқлолияти милливу давлатӣ бо иштироки санъаткорони диёр лаззат бурданд. Мардум дар гӯшаву канори идгоҳ бо сафту тарона ба намоиши санъати пурғановати миллии тоҷикистони соҳибистиқлол меҳнати бунёдкорона ва пуршарафи мардуми он фазои осудаву ороми ватани маҳбуб ва орзуву ормонҳои миллати кӯҳанбунёди тоҷикро ситоиш мекарданд. зимнан гуфта шуд ки истиқлолият барои ҳар як миллат бузургтарин неъмат бо арзиштарин муқаддасот ва бо шукӯҳтарин ҷашн ба ҳисоб меравад, зеро он мояи ифтихори ҳар шаҳрванд буда таҳкондиҳандаи ғурури миллӣ, заминасози рушду такомул ва пойдевори мустаҳками ваҳдату якпорчагист. намоиши ҷолиби театри кунонидашуда барномаи мукаммалу пурмуҳтавои фарҳангии омоданамудаи аҳли санъати Исфара ифодагари он буд ки истиқлолият барои мо як вожа ё калимаи оддӣ нест, балки номаи тақдири мо, шарти пешрафти кишварамон ба сӯи ояндаи ободу осуда ва муҳимтар аз ҳама кафили сарҷамъиву хушбахтии имрӯзу ояндаи халқамон аст. 34-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷамоатҳои деҳоти Саразм ва Хурмии шаҳри Панҷакен бо шукӯҳу шаомати хоса ва бо иштироки фаъолону сокинон таҷлил гардид. чорабинии ҷашнӣ дар деҳоти Саразм дар саҳни осорхонаи тарихиву фарҳангии Саразм баргузор шуда, сокинон бо рӯҳияи болидаву муҳаббати ватандорӣ гирди ҳам омаданд. дар ибтидо намоиши ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои миллӣ ва дастовардҳои кишоварзӣ доир гардид ки меҳмонон ва иштирокчиён бо завқ аз онҳо боздид карданд. сипас бахши расмии тантана оғоз ёфта таъкид шуд ки истиқлолият бузургтарин дастоварди таърихии миллати тоҷик аст ва ҳифзу таҳкими он вазифаи муқаддаси ҳар шаҳрванди кишвар ба ҳисоб меравад. гуфта шуд ки сокинони ҷамоати Саразм низ дар ҳама давру замон бо меҳнати содиқона, бо ҳисси баланди масъулиятшиносӣ ва бо муҳаббати самимӣ ба ватан дар корҳои созандагию ободонӣ саҳм мегузоранд. хоса садоқат ва ватандӯстии ҷавонон зикр гардид ки ҳар сол даҳҳо нафари онҳо бо азму иродаи худ ба хизмати ҳарбӣ мераванд ва ин ифтихор барои ҳар як оила ва ҷомеа аст. барномаи фарҳангӣ бо иҷрои сурудҳои тараннумгари истиқлол ва рақсҳои санъаткорони маҳаллӣ идома ёфт ки ба рӯҳияи иштирокдорон нерӯ ва шодию фараҳ ато намуд. чунин тантана бахшида ба ҷашни 34-мин солгарди истиқлол ҳамчунин дар ҷамоати деҳоти Хурмӣ баргузор гардид. дар оғози ҷамъомад аҳамияти истиқлол ҳамчун рамзи сарфарозию ваҳдат ва заминаи рушди босуботи кишвар таъкид гардид. баъдан як қатор омӯзгорон, фаъолон ва кормандони соҳаҳои гуногун барои саҳми арзандаашон дар корҳои ҷамъиятӣ ва ободонӣ бо сипосномаҳо қадрдонӣ шуданд. чорабинӣ бо консерт ҷанбаст ёфт ки дар он санъаткорони маҳаллӣ бо сурудҳои ватандӯстона ва намоишҳои рангин хотири иштирокдоронро болида гардониданд. таҷлили ҷашни истиқлол дар ҷамоатҳои Саразм ва Хурмӣ ба рамзи дӯстиву ҳамбастагӣ, ифтихори миллӣ ва садоқати шаҳрвандон ба ватан табдил ёфт ва бори дигар собит сохт ки истиқлолият барои мардуми кишвар азизтарин дастоварду пуштибони зиндагии озоду ором мебошад. баҳри истиқболи шоиста аз ҷашни 34-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳрак, ҷамоати деҳот ва ташкилоти идораҳои ноҳия Бобоҷон Ғафуров сокинон бо дастовардҳои созанда, чорабиниҳои маърифатӣ фарҳангӣ доир намуда шукӯҳу шаҳомат арҷу эҳтироми хешро аз соҳибдавлатии халқи тоҷик ифода намуданд. чорабинии ноҳиявӣ дар варзишгоҳи ҷамоати деҳоти Исфисор бо ширкати намояндагони касбу кори гуногун сурат гирифта, дар ин рӯз ҳунармандон, корхонаҳои саноатӣ, варзишгарон, аҳли фарҳангу ҳунар растаҳои намоишӣ ташкил карда, ҳунару маҳорат, дастовардҳо дар соҳаҳоро пешниҳоду муаррифӣ намуданд. дар чорабинӣ намояндаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон роҳбарияти ноҳиб Бобоҷон Ғафуров зимни паёми шодбошӣ ба муносибати ҷашни 34-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон таъкид доштанд ки барои халқу миллат соҳиби давлати мустақил будан нишонаи фараҳу сарфарозӣ, ифтихори миллӣ ва роҳи расидан ба рушду пешрафт, созандагӣ, тасмими мустақил ҷиҳати иҷрои ҳадафҳои рушди забон, фарҳанг, илму истеҳсолот ва нишон додани мавқеи давлат дар арсаи байналмилалӣ мебошад. хушбахтона ҷумҳурии тоҷикистон бо роҳбарии президенти мамлакат, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин муддат баҳри амалӣ сохтани ин ҳадафҳо тамоми имконияту тадбирҳои заруриро роҳандозӣ намуд, ки на танҳо кишвар рушд кард, балки дар арсаи ҷаҳонӣ бо ташаббусҳои созанда ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун ташаббускори ҳалли масъалаҳои глобалии ҷаҳонӣ муаррифӣ гардид.
گفته شد که امروز ساکنان 12 جماعت دیهات ناحیه باباجان غفورов دستجمعانه کارهای بنیادکاری، سازندگی، آبادی و تازگی محل، بنیاد کارخانه‌های صنعتی، زیاد نمودن حجم استحصال محصولات صنعتی، کشاورزی را تقویت بخشیده بهره رشد بیشتر ناحیه و سهمگذاری بیشتر در اقتصادیات کشور عزیزمان سعی و تلاش دارند. با مقصد قدردانی از کار و فعالیت سابقه‌داران، فعالان، جوانان، اهل علم و زیاد صاحبکاران از طرف مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه باباجان غفورov گروهی کلان کارمندان کسب و کار گوناگون با افتخارنامه و سپاسنامه قدردانی کرده شدند. مراسم باشکوه تنتنه‌های جشن 34مین سالگرد استقلالیت دولتی در ورزشگاه جماعت دیهات اسفسار با برگزاری برنامه رنگین و پرمحتوای کنسرتی اهل هنر و صنعت ناحیه باباجان غفورov سرایندگان کشور که تجسمگری دستاوردهای دوران صاحب استقلالی مملکت بود خوش خاطرمان ادامه یافت. 34-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро сокинони сарбаланду меҳнатқарини ноҳияи ҷаббор расулов дар фазои орому осудаи мамлакат бо баргузории чорабиниҳои сиёсию фарҳангӣ ба таври шоиста таҷлил намуданд. чорабинии идона бахшида ба ҷашни бузурги миллӣ рӯзи истиқлоли давлатӣ дар варзишгоҳи марказии ноҳия бо муаррифии дастоварду комёбиҳои варзишгарон, олимону муҳаққиқони ҷавон ва хонандагони муассисаҳои таълимӣ ки дар дохил ва хориҷи мамлакат пайваста дар мусобиқаҳои варзишӣ ва озмунҳои фаннӣ фаъолона иштирок менамоянд, оғоз гардид ки хурду бузург бо шиносоӣ аз натиҷаи кору фаъолият ва иқдому ташаббусҳои созандаи ин қишри фаъоли ҷомеа изҳори қаноатмандӣ намуданд. намояндагони ҳукумати кишвар, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва роҳбарияти ноҳия дар оғози чорабинӣ таъкид намуданд ки 9 сентябри соли 1991 ба амал омадани рӯйдоди бузург, расидан ба истиқлолу озодӣ дар таърихи миллати тоҷик ва сарнавишти мардуми мо гардиши куллӣ ба вуҷуд овард ва бо шарофати он мо соҳиби давлати соҳибихтиёр гардидем. сипас дар вазъияти тантанавӣ ба гурӯҳи калони кормандони касбу кори гуногун ки дар фаъолияти корӣ натиҷаҳои назаррас доранд, мукофотҳои давлатӣ ва ифтихорномаю сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва ноҳияи Ҷаббор Расулов тақдим карда шуд. кормандони касбу кори гуногун ки бо мукофоту тӯҳфаҳо сарфароз гардиданд, иброз доштанд ки барои ободию пешрафти минбаъдаи мамлакат аз ин ҳам бештар заҳмат мекашанд. маросими бошукӯҳи ҷашнӣ бо баргузории барномаи рангину пурмуҳтавои консертии аҳли ҳунару санъати ноҳияи Ҷаббор Расулов хушу хотирмон идома ёфт. истиқлоли давлатӣ ки бузургтарин ва муқаддастарин неъмат, нишонаи олии ҳуввияти миллӣ, ифтихор ва номуси ватандорӣ, рамзи ҳастии миллати бостонӣ ва соҳибихтиёру соҳибдавлати тоҷик ва асоси хушбахтиву сарбаландии сокинони Тоҷикистон мебошад, таҳиягарон барномаи фарҳангиро дар сатҳи баланду диданӣ намоиш доданд. ба ифтихори ҷашни бузурги миллӣ 34-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ашт бо иштироки фаъолон, собиқадорони меҳнат ва намояндагони касбу кори гуногун ҷамъомади тантанавӣ баргузор шуд. таъкид гардид ки тамоми азму талош, ташаббусҳои созандаву бунёдкорона ва нақшаву ҳадафҳои стратегии ҳукумат ки дар замони соҳибистиқлолӣ таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ гардиданд, ба хотири муҳайё сохтани шароити зиндагии шоиста барои ҳар як сокини мамлакат равона шудааст. дар ин рӯз гурӯҳи кормандони касбу кори гуногун бо ифтихорномаю сипоснома қадрдонӣ шуданд. баъди расидан ба озодию мустақилият, муҳимтарин дастовард ин таъмини сулҳу субот ва дар ҳамин замина рушди бомароми иқтисодиёту иҷтимоиёт дар мамлакат мебошад. маросими бошукӯҳи ҷашнӣ бо барномаи рангину пурмуҳтавои консертии аҳли ҳунару санъати ноҳияи Ашт таҷассумгари дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии мамлакат буд. сокинони сарбаланду меҳнатқарини ноҳияи Ашт дар фазои орому осудаи мамлакат ҷашни 34-мин солгарди истиқлоли давлатиро ба таври шоиста таҷлил намуданд. муассисаҳои таълимӣ, марказҳои саломатӣ, майдончаҳои варзишӣ, биноҳои баландошонаи истиқоматӣ ва марказҳои хизматрасонӣ. дар маҷмӯъ давоми ҳафтаи охир дар шаҳри Турсунзода 23 иншооти нав ба истифода дода шуд ки аксарияти он дар доираи татбиқи ҳадафҳои ҳукумати кишвар аз ҷониби намояндагони бахши хусусӣ бо саҳмгузории фаъолонаи сокинон сохта шудааст.
таҳкими созандагиҳо дар баробари зебогии дучанд касб кардани намои зоҳирии шаҳр ҳамзамон имкон фароҳам овард ки даҳҳо нафар бо ҷойи кор таъмин шаванд ва шароити хизматрасонӣ ба талаботи замони кунунӣ мутобиқ гардад. аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри турсунзода иншооти нави хизматрасонию истеҳсолӣ дар асоси нақшаи генералӣ бо назардошти афзалият ба сохти меъмории замонавӣ ва талаботи сифат сохта шудааст. таҷҳизоти нав барои ташхису табобат ва таҷрибаи пешрафтаи хизматрасонӣ. минбаъд сокинони меҳмонони шаҳри турсунзода метавонанд аз имконияти муосири хизматрасонии тандурустӣ дар ганҷи Сино 2017 баҳравар шаванд. дар маҷмӯъ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолии давлатӣ дар шаҳри турсунзода бунёду ба истифода додани 459 иншоот ба нақша гирифта шудааст. сокинону соҳибкорон дастуру супоришҳои роҳбари давлатро сармашқи фаъолият қарор дода дар таҳкими корҳои ободонӣ ба таври намунавӣ саҳмгузорӣ мекунанд. аз теъдоди умумии иншооте ки ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба нақша гирифта шудааст аллакай 346 иншоот мавриди истифода қарор гирифт. ҳоло ҳадафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри турсунзода ба он равона карда шудааст ки бо иҷрои саривақтии дастуру супоришҳои роҳбари давлат созандагиҳоро таҳким бахшида ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатиро бо дастовардҳои сатҳи баланди меҳнатӣ истиқбол гиранд. зимни чорабинӣ пешрафти соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ ва беҳшавии зиндагии мардум бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва оромии сартосарӣ ба татбиқи сиёсати созандаи роҳбари давлат марбут дониста шуд. дар ҳамин рӯз ба 8 нафар ки дар пешрафти соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии шаҳри турсунзода саҳми намунавӣ гузоштаанд мукофотҳои давлатӣ супорида шуд. бахшида ба 34-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти ҳакимии ноҳияи нуробод чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. зимни чорабинӣ таъкид гардид ки роҳи 34-солаи созанда пурифтихор ва муваффақонаи мамлакат ки аз сиёсати истиқлолхоҳонаву хиратмандонаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон манша мегирад барои ҳар фарди ватандӯсту заҳматпешаи тоҷикистон азизу арзишманд аст. пешвои миллат дар даврони соҳибистиқлолӣ ба рушду нумӯи соҳаи иқтисодиёти ҷумҳурӣ ривоҷу равнақ бахшида анъанаҳои ниёгонамонро дар бораи ҳамбастагии илму сиёсат эҳё намуданд ва бо мақсади огаҳӣ пайдо намудан аз вазъи кору зиндагӣ мунтазам бо олимону зиёёни ҷумҳурӣ мулоқоти судманд доир намуда андешаҳои ин қишри ҷомеаро дар ҳифзу таҳкими пояҳои истиқлоли давлатӣ мавриди истифода қарор медиҳанд. дар ҷамоати тантанавӣ ҳамчунин иштирокдорон доир ба дастовардҳои ноҳия дар замони соҳибистиқлолӣ ва нақши истиқлол дар рушду пешрафти ҷумҳурӣ ибрози назар намуданд. истиқлолу озодӣ ҳамчун неъмати бебаҳои таърихӣ бо талошу заҳматҳои шабонарӯзии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва мардуми тоҷик ба даст омад. азиро ҳар яки мо бо ҳисси баланди ватандӯстӣ бояд ба қадри ин неъмати бебаҳо бирасем ва ватани аҷдодии худро ҳифз намоем. истиқлолияти давлатӣ на танҳо пирӯзии халқи тоҷик дар асри гузашта, балки дастовард ва муваффақияти беназири таърихи кӯҳани ин халқи соҳибфарҳанг, соҳибтамаддун ва кӯҳанбунёд мебошад. дар ҷамоати идона 100 кормандон бо ифтихорнома сарфароз гардонида шуданд. дар шаҳри Москваи Федератсияи Русия ҳамоиши тантанавӣ ба ифтихори ҷашни 34-уми солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон доир шуд. дар чорабинӣ бо шукӯҳ масъулони сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия, ҷамъиятҳои тоҷикон, донишҷӯён, вакилони Думаи давлатии Федератсияи Русия ва аҳли илму фарҳанг иштирок намуданд. нахуст меҳмонон аз намоишгоҳи молу маҳсулоти истеҳсоли Тоҷикистон аз ҷумла меваҳои тару тоза ва хушк, маҳсулоти ҳунарҳои мардумӣ, сӯзанӣ, чакан, либосҳои миллӣ ва дигар ашёи ҳунарии тоҷикона дидан намуданд. дар ҳамин ҷо ҳамчунин имкониятҳои сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон, мусаввараҳои рассомони тоҷик ва намунаҳои асарҳои ҳунари кандаккориву чӯбкорӣ ба намоиш гузошта шуд ки таваҷҷӯҳи зиёдро ҷалб намуданд. Таджикистан замечательная страна, там много очень талантливых, очень красивых людей, и мы все надеемся, что и наше культурное сотрудничество будет продолжаться, будет наращиваться, будут новые интересные музыкальные и театральные проекты, чтобы артисты приезжали в Россию, чтобы было больше концертов, больше выступлений, чтобы был обмен опытом, потому что у Таджикистана богатая история, очень талантливые артисты. Хотелось бы, чтобы российская публика узнавала об этом больше.
дар чорабинӣ вобаста ба дастовардҳои шоҳиёни тоҷикистон дар замони истиқлол аз ҷумла дар бахшҳои иқтисод, иҷтимоӣ, фарҳанг ва дигар соҳаҳои муҳим андешаронӣ сурат гирифт. иброз гардид ки тамоми пешрафту музаффариятҳо дар тоҷикистон дар заминаи татбиқи сиёсати созандаву боровари президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба даст омада, тоҷикистони соҳиби истиқлол имрӯз ба сифати давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ дар арсаи байналмилалӣ мавқеи устувор касб намудааст. дар идомаи ҳамоиш тавсеяи муносибатҳои дуҷониба ва ҳамкориҳои судманди стратегӣ байни ҷумҳурии тоҷикистон ва федератсияи русия аз ҷумла дар заминаҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ ва башардӯстона таъкид гардид. мавқеи тоҷикистон дар ҳалли масъалаҳои глобалию минтақавӣ инчунин нақши созандаи он дар таъмини амнияту субот муҳим арзёбӣ гардид. барномаи фарҳангии идона ки бо иҷрои суруду рақсу навои миллии тоҷикӣ баромади ҳунармандон ва дастаҳои фарҳангии тоҷикони муқими русия пешниҳод гардид, фазои ҷашнро боз ҳам бошукӯҳтар намуд. барнома таҷассумгари таърихи пурғановат, фарҳанги воло ва анъанаҳои неки халқи тоҷик буд. чорабинӣ дар фазои гарму самимӣ доир шуда нишони арзгузории амиқ ба истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар хориҷи мамлакат мебошад. бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи тиловати ахбор хотима меёбад. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед.